дар чорабини намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, Кумитаи иҷроияи шаҳрии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, Комиссарияти ҳарбӣ, бахши ҷавонон, падару модарони сарбозон, намояндагони ҳифзи ҳуқуқ иштирок намуда, ҳамаи сарбозони шуҷои ватанро ба ин санаи басо муҳим, яъне 25-мин солгарди таъсисёбии Қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик гуфта, қайд карданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Фаромӯш набояд кард ки Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолият дорои артиши миллии худ буда, иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳар сол Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Турсунзода ба хотири тарбияи ҳарбӣ ватандӯстӣ дар якҷоягӣ бо коллеҷҳои дар ҳудуди шаҳри Турсунзода фаъолият карда ва бо муассисаҳои таълимӣ дар якҷоягӣ ҷавононро ба қисмҳои ҳарбӣ бурда аз будубоши аскарону афсанон шинос менамоем, то ки онҳо натарсида имрӯз ба хизмати ҳарбӣ омада қарзи фарзандии худро иҷро намоянд. Албатта чорабиниҳои анҷомдодашуда натиҷаи худро доданд. аз тарафи намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, Кумитаи иҷроияи шаҳрии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, Комиссарияти ҳарбӣ ва бахши ҷавонон ба сарбозону афсарон баҳри хизматҳои шоёнашон ордену медал, рутбаҳои ҳарбӣ, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. طول 6 ماه که در صف قوای مسلح جمهوری ترکستان در این قسم نظامی 0750 ادای خدمت نموده ایستادم و امروز به همگان معلوم است که خدمت در صف قوای مسلح جمهوری ترکستان به نهایت با شرایط‌های زمانوی فراهم آورده شده است. برای هر یک نسل آینده ما گفتنی داریم که آمده در صف قوای مسلح جمهوری ترکستان ادای خدمت نمایند. حفظ وطن نه تنها وظیفه حقوقی بلکه قرض اخلاقی و وطن‌دوستی هر یک شهروند است. ای وطن، نام تو دنیای من است. خله‌هایت سر والای من است. گر به حفظت ندهم جان و تنم، نمکت زهر شود در بدنم. گر سر ننگ تو پیمان شکنم، خاک تو آر کند چشم سرم. ҳамчунин дар чорабини хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва сарбозони қисмҳои ҳарбӣ аз рӯи якчанд шарт машқҳои сафъороӣ, давидан, бандкашӣ, турникашӣ ва тирпаронӣ байни худ қуввоозмоӣ намуданд. ба сарбозону афсарон аз ҷониби Кумитаи иҷроияи шаҳрии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, Комиссарияти ҳарбӣ ва бахши ҷавонон сипоснома ва диплом дода шуд. гузориши Хуршид Алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.